акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедчавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои соф савдо ёрӣ мерасонад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад рӯз бахайр тамошобини азиз пешкаши шумо барномаи оқибатро дорем ки мавзӯи имрӯзаи мо гирди гурӯҳи хезе меравад чӣ хеле ба ҳаматон маълум аст хезе соли 2010 аз тарафи барон индас ва ҷазир таъсис ёфтааст ва то имрӯз пастиву баландиҳои зиёдеро дида истодааст то соли 2012 дар ҳайати ин гурӯҳ 3 нафар буд ва баъди соли 2012 ба гурӯҳ шнапс шикорчӣ немо дейси яъне карлеон дохил шуданд аслан хезеро душмани ошиқихонҳо мешинохтанд дар он давру замон ва шӯҳрати барон бо дисҳои задаву бо реперҳои олдскул фит карданаш зиёд шудан мегирид соли 2015-16 номи хезе кланро ба хезе авлод табдил доданду шумораи аъзоёни гурӯҳ ба 18 нафар мерасид ва дар он давру замон аз ҳама калонтарин гурӯҳ дар тоҷикистон ба ҳисоб мерафт соли 2017 аз гурӯҳ 4 нафар бо сабабҳои реб нахонданашон рафтанд ва ба ҷои онҳо шахеро ба гурӯҳ гирифтанд соли 2018 дар батлери соли 2018 шахер бо лонли батл баромаду бо сабаби ҳурмату эҳтиром доштани лонли нисбати бачаҳои хезе ӯро бо дархости шахер ба хезе авлод гирифтанд خزه اولاد لاله قبول نگیرن лек соли 2019 соли вазнин буд барои хезе авлод ва ҳамаашон аз пайи зиндагии худ шуданду гурӯҳ пароканда буд барон канали худро сохту номашро авлод медиа монд ва аз пайи корубори худ шуд ва охири соли 2019 ленд аз гурӯҳ баромад ва гуфт якчанд муддат танҳо фаъолият мекунад мақсад дарахтҳои береша чира ба назар дорам ман фикр мекунам дарахт дар як ҷо реша мекунам бояд ҳами як ҷода истоди як ҷода бести мақсад пухта мақсад ҳами структураи ребда ями ребда бояд бести мақсад қатъи ҳами одамо ями одамо қадӣ бояд унус бигири ода ту чӣ хел қатъи бародари худат мақсад ман мебинам группҳое ки 3 нафаранд иш қатъи иш соз намегира рӯз иша дис мекуна иша видео мекуна мақсад бояд як ҷода бести як ҷода реша кунем дарахт одаме ки ина ҷа истод мақсад инам ҷа истод ина ҷа рафт ҷа меғалта любой хел дигар ду решаву пайванд накуна аммо бо арраи мо барои ғалтондани ӯро биғалтонӣ решашам намеша кофташ намегириш меғалтониш тамом баъдан шахер аз авлод медиа баромаду баронро танқид кард ки ба гапаш наистод шнапс низ дар чандин баромадҳоу трекҳояш баронро ҳарчӣ мегуфт ва моҳи марти соли 2020 шахер ҳамроҳи карлеону шнапсу лонливу лилвесу симпо проекти хезе 2020 ташкил карданду аввал зидди барон баромад карданд ки карлеон треки китайский капитан хонду рафторҳои баронро танқид кард ва ленро низ расид
بعد گروه میره پیش وایگرنی با مزه نکی کو وای با مزه خزه که حالا مدرید زنده باشه توتنهم هاتسپور ای خزه دور رفتی میمونی به هاتسپور کسی قوه نکد کاکس داد ما ای اولاد медиа баромадам ки ай хезе авлод неву ай авлод медиа акабади абдурозӣ хомадан чо пешравӣ тисис шид уже ман ягон гуспан нестам гапе ки ма да акай беҳрӯза да гапш наистам акай беҳрӯз нашоти абдурозиқ илтимос мара напурс короче да як кишти як гала ниге рафта сай фаҳмиди баъд яки моҳичаи тиллоӣ меқапам моҳичаи тиллоӣ мега ки чӣ хизмат кунам короче хай баядш мега ки ма да 100,000 просмотр монетизатсияҳои адсенза $1,500 данг ниге баъд дигариш мега ки ма да хай хона зан мошину шамнес мешава амиятиш 50 талам да дастиш стопкаида маса чақчақ доштан меистам мега и раднои ман нестай ма ҳами орзуи ма ки орзуи ҳамиё амалӣ нагарда ҳамаи раднои ма баргарда моҳҳои май байни ленду хезе 2020 нофаҳмоиҳо зиёд шуд ва эҳтимолияти батл карданашон зиёд шудан гирифт хезе 2020 хост батл кунад ва визов доданд ва даъват карданд ки биёед батл кунем навик дар ин маврид қабул кард лек гуфт батл мекунем 6-1 ки хезе 2020 розӣ шуду батлашонро соли 2020 12 сентябр гузаронданд батл шахер бисёр баромад кард пеш аз ин батли карлеону рейкл гузашт ки овзаҳои доваронро хариданашон зиёд шуд ва ҳамон замон нофаҳмоиҳо зиёд шудан гирифт байни шахеру дигар аъзоёни хезе 2020 ва моҳи ноябри соли 2020 лонли шахерро аз хезе 2020 ва хезе авлод ронд ва гуфт ки ту моро бо барон ҷанг дохтӣ лен розидамон кардӣ ва хости моро шикаст диҳӣ лек мо туро дар кардему акнун наздикимон нашав крисагӣ ки да таға кардагӣ крисагӣ ки да ака шодӣ кардагӣ крисагӣ ки да батли таға кардагӣ ҳама чиш ошкор шудагӣ ҳамаша медонам ҳама медонам ҳама баъд хабарот уже омадан саҳар берӯз ақора доштӣ ки чӣ ба ма ӯро қайрод накардам вай батли таға омад не ки сай последни да ҳами байни круга ки дромадияи лейбли девона райнам хеле гуфти апо тов дод ту сиёҳ мекардӣ да мора да пеши ака берӯз ту ака берӯза айсар то вегони ақорат мекардӣ шавда сум мепирсӣ ту зади ака берӯза ҳар гап гуфти видео да уста чӣ тра ваъда карда ака барномаи мо оқибат аст яъне мо бояд хулосабарорӣ кунем ки чӣ гап шуд ва тамошобину репер ба худ чиро ибрат гирад маслиҳати мо чунин аст ки гурӯҳҳо то ҳамон вақте муттаҳиданд ки душмани умумӣ доранду пул дар байнашон нест муҷдат кунем и қасуме тамо бояд навра у қасум бугем ай пишти пил увохичон накардан гум ай пишти пил одамо задан рагум шаҳриёр лек вақте душмани умумиашон гум мешаваду аз корҳои мекардаашон пул кор мекунанд байнашон нофаҳмоиҳо зиёд шудан мегирад соли 2018 баъди ҳар се аъзои хезе авлод аз батли рисол қариб 28,000 сомонӣ гирифтанашон нофаҳмоиҳо нақшони 35,000 да дигаро падилитса карда ина шумо да инами 4 нафар инами шумо да тасдиқ нами шумо да доказати рисвае ки мо 5,000 дига да болои сум мондем яъне 40,000 сомонш кардему ҳамин бачаҳко қатӣ гуфтем ки на шумо хафа бишен на мо акнун намегӯем чӣ тавр лек парокандашавии хезе авлод аз моҳи ноябру декабри соли 2018 сар шудааст ва то имрӯз давом дода истодааст соли 2019
вақте барон муваффақ шуду пули хуб кор карданро сар кард, дигар аъзоён дар пешрафти барон саҳми худро диданд ва чизеро Карлеон дар треки китайский капитан гуфтааст, ҳаминро исбот мекунад. Тегота кӯш бад гурӯҳ мера пеш вайгарени ба маза неки ку вая ба маза хезека. Сабаби ленд аз хезе авлод рафтан ин фаъол набудани дигар аъзоёни хезе авлод буду нофаҳмоӣ байни ленду барон, ки он замон барон нахост лендро фаҳмад. сабаби хезе бис батли 6 ба 1 баромадан ин хоҳиши Шахер буд ва Шахер розӣ кунон бачаҳои хезеро ки батл барояд. утро таҷам ки да майдони набард фурӯхти сука рафтори мардира инсоне ки мегуфт мада бартам тангаради дорози буд мара бигирам парам мотон чия оҷай фаррух дава ва сабаби Шахерро аз хезе бис рондан низ пул мебошад, чунки аз суханҳои лоли бармеояд ки аз спонсорҳо хоҳиш кард ки аз онҳо хафа набошанд, чунки дарак надоранд Шахер бо чӣ шартҳо пешашон рафтаасту чӣ қадар пул гирифтааст. чихе формула фреб кадай ты чанд сум гирифтай ты да 6 ба 1 бояд мо чӣ мепӯшидем мебуромадем мо тура гуфтем чанд сум пешниҳод ки ты чанд сум пешниҳод кадай ҳамаша медонем ҳамара гуфтан уже ҳамаи чира чӣ хеле шумо шоҳид ҳастед ва дида истодаед ба ваъдаву воимаҳои реперҳо бовар накунед, чунки замони ваъдакунию воимакунии онҳо ба ягон мақсадашон ҳоло нарасидаанд ва суханҳоеро мегӯянд ки баъдан бо рафторашон баъди ба мақсадашон расидан зидди суханҳои пешинаашон мешаванд. ҳамин гапи аввали Шахер ҳам буд ки ман ҳаққам мефурам дар тарафи ҳақ бошум. ман анализ кардам, ягон каса чен нишона надидам. чен нишонаи ҳамин чени ҳамин группа ман надидам тарафдори ҳақ дам. мисол мо ҳақ дам набошем, мумкин 10% шуда бошем, аммо одамоига 10% ҳам нестам. ҳам хел гуфт мо ҳаққи ба ҷон уди тамом пацан истои ки мешиносумад чизе буд набуд гузашта дамон марамат ман худоро шукр навози як авози гӯ соли мо айда соли авлод мо ранг реал бори кубок дар даст монай то як азга чемпион шудаша нигер ман мехоҳам қатъиян имина одаме ки равияи мо инами одамои ман вояд қатъиян мо фикр мекунем любой кас қатъи одамои намешуд ман қатъи истрад ман қатъи ба реперҳо маслиҳат медиҳем ки дар реп озод бошанду дар ягон гурӯҳ аъзо набошанд, чунки рафту омади инсонӣ чунин аст. имрӯз аз ӯ ба ту фоидае ҳаст ва ту бо ӯ ҳамкорӣ мекунӣ, лек пагоҳ мақсадҳову усули зиндагият иваз мешавад. ту калон мешавӣ, бояд оиларо таъмин кунӣ ва аз ӯ дигар фоидае намебинӣ. фикратро иваз мекунӣ, бо дигар кас ҳамкориятро шурӯъ мекунӣ ки дархостҳои нави зиндагиро қонеъ гардонда тавонӣ. ба ягон кас ваъдаи вафодорӣ накунед, аз ягон кас наранҷед, дар пеши ягон кас сиру асрори дигар рафиқи пешинаатонро нагӯед ва душман надошта бошед, чунки бисёртар душманҳои ашадӣ ин дӯстои ҷонии пешина мешаванд. саломату хонаобод бошеду зиндагӣ кунед.